хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 25 ноябр дар Паём ТВ. ҳукумати Тоҷикистон ба вазорати молияи кишвар дастур додааст, ки сармояи оинномавии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқии оби Роғунро аз ҳисоби фонди мӯътадилсозии рушди иқтисод ба маблағи 200 миллион сомонӣ ҳудуди $20 миллион зиёд кунад. Қарори дахлдори ҳукумат, ки 11 ноябри соли 2022 қабул шуда буд, дирӯз 24 ноябр дар пойгоҳи иттилоотии ҳуқуқии вазорати адлияи Тоҷикистон нашр шуд. Тибқи ин қарор акнун ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқии оби Роғун вазифадор карда мешавад, ки истифодаи саривақтӣ ва мақсадноки маблағҳои ҷудошударо таъмин намуда, дар бораи хароҷоти сарфшуда ба вазорати молия ҳисобот пешниҳод намояд. Феълан тарҳи нерӯгоҳи Роғун танҳо аз ҳисоби маблағҳои давлатӣ маблағгузорӣ мешавад, ки он барои анҷоми нақшаи сохтмони нерӯгоҳ кофӣ нест. Ҳанӯз соли 2020 роҳбарияти кишвар ба гурӯҳи кори байниидоравии дахлдор супориш дода буд, ки ҷиҳати дарёфти манбаи маблағгузорӣ барои сохтмони нерӯгоҳи барқии оби Роғун чора андешад. Бунёди нерӯгоҳи Роғун дар соли 2008, ки сохтмони иншооти он аз сар гирифта шуд, $3 миллиард арзёбӣ гардид. Баъд арзиши ин тарҳ соли 2016 ҳангоми тендери байналмилалӣ барои интихоби пудратчии генералӣ барои сохтмони сарбанди нерӯгоҳ $3 миллиард $900 миллион эълон шуда буд. ҳоло тибқи маълумоти вазорати энергетикаи Тоҷикистон барои анҷоми сохтмони нерӯгоҳи барқии оби Роғун $5 миллиард лозим аст. Агар ҳисоби арзиши тарҳи сохтмони нерӯгоҳ дар соли 2016 дуруст буда бошад, дониста мешавад зиёда аз $1 миллиард ба нерӯгоҳи Роғун ҷудо шуда, дуздида ва ё ғайри мақсаднок истифода шудаанд. Ӯзбекистон содироти коло ба Тоҷикистонро бо суръат афзоиш медиҳад. Чанд сол пеш содироти колоҳои Тоҷикистон нисбат ба воридоти маҳсулот аз Ӯзбекистони ҳамсоя бартарӣ дошт. Аммо Ӯзбекистон дар ин муддати кӯтоҳ тавонист содиротро чанд маротиба афзоиш диҳад. Тибқи натоиҷи 9 моҳи аввали соли ҷорӣ гардиши мол миёни ду кишвари ҳамсоя беш аз $412 миллион $400,000 ташкил додааст. ҳаҷми воридоти коло ба ин кишвари ҳамсоя дар ин муддат беш аз $150 миллион $100,000 ташкил дода, дар баробари ин воридоти маҳсулоти Ӯзбекистон ба бозори Тоҷикистон беш аз $262 миллион $200,000 ташкил додааст. Ба ин тартиб воридоти колоҳои Ӯзбекистон нисбат ба содироти маҳсулоти Тоҷикистон ба ин кишвари ҳамсоя 1.7 маротиба бештар аст. Дар ҳамин ҳол бояд гуфт, ки молҳое ки Тоҷикистон ба Ӯзбекистон содир мекунад, аз маҳсулоти воридотии Тоҷикистон аз Ӯзбекистон фарқ мекунад. Тоҷикистон ба Ӯзбекистон асосан ашёи хом содир мекунад ва аз Ӯзбекистон маҳсулоти тайёрро бо арзиши изофӣ ворид мекунад. Нархи арз. Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 25 ноябр эълон кард. Тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши 100 рубли русӣ имрӯз 16 сомониву 35 дирам аст. қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистон 1021 сомонӣ арзёбӣ шудааст. Бонки Миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1062 сомониву 86 дирам муайян кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1756.70 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон $85.09 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Oil New York $76.02 муомила шуд.